خبر نمونین دخترها گرانجوزنی عکس سر دادگی نگاه کنین اینجا چی نمود پاستلی که میبینین دودما پاستلای فاصون باز اینا 200 سومون 180 150 سومون بودن حوزی کدامش اگرین کدام مدل در کورایتون 100 سومون مرحمت اسپید کنین коробка гиша мастай иҷада чанд намудаш ҳастай ира бинен баъзеям ино обтовиш худаш 150 160 лекин ҳозир акция сар додаган ина вишивкадоршам ҳастай мақсад тамоми намудаш ҳамагӣ 100 сомон тигровкашам аст анатонишам жаткашам мақсад кадомишам мегирен ҳамагӣ 100 сомонай суроғара мефаҳмонам дӯстони азиз набора диден ҳатман биёен ё ки нависен доставкатон кунанд бозори Корвон тарафи Тилобозор духтаро ҳаштум дарвозаи Тилобозор подвал фроен духтаро инами подвал панҷум қатор аз тарафи дасти рост даян инами мебиёен ба осонӣ пайдошон мекунен и тараф не анами қисм чӣ намуд пастелни билё ҳастай ҳамаша 100 сомонӣ кардаган бовар кунен духтаро бурд мекунен гуфтаистам ку баъзе ино обтовиш 150 сомонай дона 180 200 будан ҳозир тамоми моделош 100 сомон шудагай додаман бу наира акция меган духтаро нигоҳ кунен пастелои вишивкадор аз ҳар як модел 5-таи 6-таи расветка дора як бурак биненда акция сар додаган нигоҳ кунен и вариант аст мана и вариант аст мақсад ҳамаш додамаи фасони хушрӯй ҳамагӣ нархаш 100 сомон шудагай успед кунен духтарако успед кунен ки дига ин нарх ягон ҷода неста ина маърамат пахтагӣ тоза шадиден баъзеям ино обтовиш 150 сом будан ҳозир бошад донада кадомиш айнами қисма мегирен 100 сомони ин хеле коробочниёям ҳамин нархай 100 сомон мана ин аднатониёи фасони пеш бозорам 100 сомон гулчадоршам 100 сомон суроғара мефаҳмонам хушрӯ гӯш кунен бозори Корвон тарафи Тилобозор ҳаштум дарвоза духтарако медонен панҷум қатор подвал панҷум қатор аз тарафи дасти рост мешам ҳаштум дарвоза фромадаен духтарако ин подвал биёен ина нигоҳ кунен панҷум қатор аз тарафи дасти рост ами сеюм магазин мешада инами қисм ҳозир ҳамаш 100 сомонӣ шудагай инами намуд очабача полотенцои калони фасонку духтаро бовар кунен обтовиш худаш 70 сомонай донада 80 сомай лекин инҷада акция рафтаиста кадомиша мегирен то инами дирсачи розвира кадомиша мегирен нархаш ҳамагӣ 50 сомон бовар кунен качествош зури бадай мана калонай аҳамиятен ҳам лицвой дора ҳам байни чанд та расветкаву чанд моделай духтарои магазин ози акция беҳад зур сар додагай мана пастелам арзон кардаган хеле полотенцаорам арзон кардаган мақсад навора диден бихезен биёен омада наметунен нависен доставкатон мекунан ана ино бошад нигоҳ кунен ё 120 сомоно чанд сомаш мода 80 сомон анаи варианташ 80 сомон ана инош боша кадомиша гирен 50 сомон оба хушрӯ ҷабида мегира беҳад хушрӯчан мана биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор ҳаштум дарвозара подвалаш ҳаштум дарвоза подвал мефроен панҷум қатор аз тарафи дасти рост панҷум қаторда ин магазинай хулоса ҳамачишон арзонай навора диден дара биёен и дастархон пурсидаиста буден духтаро нигоҳ кунен чӣ қадар дастархонакои хушрӯ ёфтум то на марама 2 метраш 70 сомонай диден вилюрай 2 метраш 70 сомон дига цветошам астай 3 метраш 99 сомон манаи цветшам астай диден духтаро диден чӣ фасона ё байношон тур мебиёя мана нархаш 70 сомон 2 метра 99 сомон 3 метра баъд иҷада бо 50 сома ҳастай 60 сомона ҳастай 70 сомона ҳастай мақсад дигар намуди ваёям астай дастархоно инчунин аксия гранҷозни рафтаистай дар полотенцо ошабачаҳои фасони 80 сомона 50 сомон шудагай комплекташ пастелои 100 чанд сома нигоҳ кунед тамоми вариантҳои додама 100 сомон шудагай хулоса бозори Корвонай навая хушрӯ гӯш кунен суроғара мефаҳмоед духтаро бозори Корвон тарафи Тилобозор ҳаштум дарвозара подвалаш ҳаштум дарвоза подвал мефроен аз тарафи дасти рост панҷум қатор даян ина ба осонӣ пайдошон мекунен селое ки ҳозир нишон метиҳам бовар кунен то 300 сомонам мефурӯшанд лекин аз ҷои ҷош духтаро 190 сомон нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯай покрывалаша бинен барои арӯсако ҳам хел фасон кардагай чанд та инами расветкои дидаистен ҳамаш в наличие ҳастай мана марҳамат простин дора навлучка дора пододеяльник дора чандта навлучка дора 2 навлучка дора да ина марама чанд та расветка дора чанд расветкаи фасон качестваша материалшам назакакай инам хеле подарочный пакета мебиёя 190 сомон марама духтаро баъд инчунин инами сатинои тозарам духтаро сатинои якум сорти тозая ҳами чиз бовар кунен
تا 300 сомона нарх гузорӣ шудага. Лекин ина нигоҳ кунед 190 сомон. Ино оптавӣ кан бори хучона ина 190 сомонӣ мо мефурӯшем меган. Шумода хостум тавсия бисём дар кортон боша биёен. Омада наметонен нависен доставкатон мекунанд. Иҷа ҳози аксияи зур бисёр рафтеста нигоҳ кунед. Ё новинкошонай 190 сомон, ина 190 сомон. Анаи қисма нигоҳ кунед. Чӣ намуд пастеле мебинен до одама 100 сомонай. Вишивкадор, коробочный, тигр, пигр, гуфти гапо ҳама намудаш ҳастай. И тарафаш 100 сомонай. Хулоса навора диден биёен. 8 дарвозаи Тило бозор, подвал, 5 қатор аз тарафи дасти рост. Нав омадагиай тамошобинон нигоҳ кунед ганда фасонан пастело. Ина марамат шумо да нишон метим. Узорошона бинен чихи необычные, яки хушручан. Нархошон дӯстони азиз. 160 сомонай до одамаш. 160 сомонай оптови бо арзон мешава. Ина хоҳен ина ме ҳар хела гулдуракои фасони хушру. Материалошон ба дараҷаш мулоима ки хушруви форамай. 160 сомон. Анаи аднатониёшам ҳаста. Ина бисёриё аднатони мехоҳанд. Шумо бинен охи чӣ қад цветош хушручаяй. Марамат иношам 160 сомон барои шумо тамошобино. Марамат ина миюмиюяй. Каседа дар корай метонен биёен бинен. И бо вишивка доштая. Вишивка дорай диден духтаро. Метонен биёен бинен харидорӣ кунен. Ҳамагӣ 160 сомон. Ино оптави кан дӯстони азиз. Бори хичонай нигоҳ кунен да. Хоҳен биёен оптови бо арзони арзонай. Ина каседа ки бо пастели арзон дар корай. Ина 150-180 сомоно ҳамаш 100 сум шудагай. И қисмат тамошо кунен да. Ҳамхе пастел бисёр дорай. Намё ҳамаш 100 сумияй. Бозори Корвон даян. Хушру гӯш кунен вая суроғара мефаҳмед. Бозори Корвон 8 дарвозаи Тило бозор. Подвалш ҳам подвал фуромаден 5 қатор биёен аз тарафи дасти рост. Бисёр магазин мешада. Мана марамат ба осонӣ пайдошон мекунен. Инҷа да инчунин намехай покрывалу курпаву дигарам ҳамаш ҳастай. Иношам арзон мекунен. Иношам бо нархи дастрас шумо да пешниҳод мекунам.